Додгоҳи вилояти Хатлон 5 нафарро барои оташ задани хонаи Тоҷиддин Қурбониён додраси Додгоҳи Панҷ аз 5 то 9 сол ва 2 нафарро барои хабар надодан аз ин ҷиноят мутаносибан ба мӯҳлати 6 моҳӣ аз озодӣ маҳрум кард. Додгоҳ ҳукми ин гурӯҳро ки авбошӣ, дуздӣ, роҳзанӣ ва барқасдона оташ задани манзили издиси додрас муттаҳам буданд, рӯзи 5 декабр содир кард. Як манбаъ аз Додгоҳи вилояти Хатлон рӯзи 3 январ ба радиои озодӣ гуфт, ки Муҳаммад талабзодаи 26 сола сокини ноҳияи Панҷ, ки 9 сол зиндонӣ шуд, аз ҳукми додрас Қурбониён шадидан норозӣ буд ва ба додрас нафрат дошт. Соли пеш ин ҷавон бо иттиҳоми авбошӣ боздошт шуд ва додрас Тоҷиддин Қурбониён ӯро ба пардохти 10 000 сомонӣ ҷарима муваззаф кард. Муттаҳами авбошӣ дар додгоҳ гуфт тавони пардохти ҷаримаро надошт ва барои ҷамъоварии маблағ ба Русия рафт. Баъди бозгашт аз муҳоҷирати корӣ талабзода рӯзи 21 июн шунид, ки Тоҷиддин Қурбониёнро Оҷонсии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо фасод боздошт кардааст. Ӯ аз ин хабар хурсанд шуд, аммо онро барои муҷозоти Қурбонов кофӣ надонист ва барномаи оташ задани хонаи додраси собиқро кашид. Тоҷиддин Қурбониён додраси ноҳияи Панҷ бо иттиҳоми гирифтани пора боздошт ва моҳи октябр ба мӯҳлати 7 сол аз озодӣ маҳрум гашт. Муҳаммад талабзода бо 5 муттаҳами дигар дар додгоҳ гуфтанд, ки дар оғоз мехостанд аз додрас танҳо интиқом бигиранд ва хонаи ӯро оташ зананд, вале ҳангоми ворид шудан ба манзили зист молу ашёи ӯро ба яғмо бурданд. Тоҷиддин Қурбониён додраси боздоштшуда нисбати оташ задани манзили зисташ дар додгоҳ нишон додааст. Ӯ дар додгоҳ гуфтааст, манзиле ки ин гурӯҳ оташ зад манзили муваққатии додгоҳи ноҳияи Панҷ буд. Қурбониён гуфт, ки либосҳои қиматбаҳояш ба маблағи наздик ба 10 000 сомонӣ дар ин сӯхтор нобуд шуданд, аз ҷумла костюмаш, ки 4 000 сомонӣ арзиш дошт ва 3 туфлияш, ки ҳар кадоми 500 сомонӣ нарх доштанд, гуфт ин манбаъ. Пайвандони гурӯҳи маҳкумшуда ба радиои озодӣ гуфтанд, ки дигар аз ҳукми додгоҳ шикоят намекунанд. Қурбон Мирзоев, як тан аз пайвандони Муҳаммад талабзода, рӯзи 3 декабр ба радиои озодӣ гуфт, ки дар рафти мурофиаи додгоҳӣ далелҳои пешниҳодшудаи вакилони дифоъ ба эътибор гирифта нашуд. ҳукми 7 нафар бо иттиҳоми оташ задани хонаи додраси додгоҳи ноҳияи Панҷ дар ҳолест, ки дар соли гузашта 2 додраси дигари додгоҳи ноҳия латӯкӯб шуданд. Рӯзи 31 август ба Давлатманд Раҳимзода, раиси додгоҳи Панҷ, Диловар Олимов, сокини 38 солаи ин ноҳия бо табар ҳамла кард.